салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. Кевин Де Брюйне, яке аз асоситарин футболбози дастаи Манчестер Сити, ба ҳамдастаҳояш телефон ҳадя кардааст. Инам дар ҳоле аст ки белгиягӣ бо ҷурми осеби пой эҳтимолан то охири сол бозӣ кардан наметавонад ва ин яке аз костагиҳои бузурге дар қатори осеби Пеп Гвардиола мебошад. Аз ин рӯ футболбози мазкур ба хотири дастгирӣ ва муваффақиятҳои мавсими гузашта ба ҳамдастаҳои худ шӯхӣ карда гӯем бе ягон гузарондани гив дар инстаграму ташкили бозиҳои гуногуни интернетӣ ба ҳамдастаҳои худ қиматтарин телефони дунё iPhone тамғаи охиринро ҳадя кардааст. дар ин бора дафтари матбуотии бошгоҳи шаҳри Манчестер хабар дод. Ба иттилои ESPN, футболбози белгиягӣ ба бозигарони Манчестер Сити телефонҳои платинии Apple iPhone ҳадя кардааст. қайд карда мешавад ки бо ин роҳ Де Брюйне тасмим гирифт ки дастаро бо требле ки дар мавсими гузашта анҷом дод чунин таҷлил намояд. мавсими гузашта шаҳриҳо дар чемпионати Англия, ҷоми Англия ва Лигаи чемпионҳо ғолиб гардида буданд. ёдовар мешавем ки дар мавсими 2022-2023 дар Премер-лигаи Англия Кевин Де Брюйне 32 бозӣ карда 7 гол ва 16 ассист кардааст. шаҳриҳо бо шарофати ассистҳои беҳтарини ин футболбозу истеъдоди нотакрори голзании Эрлинг Ҳоланд гуфтани зоти шариф соли гузашта қариб дар ҳама ҷо чемпион шуданд. вақте гап сари шаҳригии кабудпӯшҳо меравад, мешавад ки Манчестер Юнайтедро бо ин тарзи бозӣ қишлоқиё ном барем. дастаи Ал-Иттиҳоди Арабистони Саудӣ ба ҳамлагари мисрии тими Ливерпул Муҳаммад Салоҳ таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. ба гуфтаи рӯзноманигор Руди Галетти, тими Ал-Иттиҳод талош хоҳад кард раҳбарияти Ливерпул ва Клопро ба фурӯши Салоҳ бовар кунонад. дастаи шаҳри Ҷидда барои ҳамлагари мисрии 31-сола беш аз 90 миллион евро пешниҳод мекунад ба шарте агар мерсисайдиҳо барои ин трансфер розӣ шаванд. агар ин трансфер анҷом ёбад, пас гаронарзиштарин дар таърихи чемпионати Арабистони Саудӣ баъди Неймар хоҳад буд. Салоҳи 31-сола бо Ливерпул то моҳи июни соли 2025 шартнома дорад. портали онлайни Трансфермаркт ҳамлагари мисриро 65 миллион евро арзёбӣ кардааст. дар мавсими ҷорӣ Салоҳ дар Премер-лигаи Англия як бозӣ анҷом дода ирсоли головар низ ба самар овардааст. мегӯм ҳамин арабҳо то Салоҳу Неймару дигар ситораҳоро аз Аврупо харидан, ҳамон дастаҳоро харида ба он ҷо баранд осонтар мешуд. масалан Ливерпулро мехариданд. дар дарунаш ҳам Салоҳ буду ҳам чандин бозингарони беҳтарини дигар. ҳамин гуна корро дар корвон кутарасавдо мегӯянд. дар бозии даври плей-оффи Лигаи чемпионҳои Осиё, дастаи Ал-Насри Арабистони Саудӣ ва Шабоб Ал-Аҳлии Аморати Муттаҳидаи Араб андари майдони рақобат гардиданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи Ал-Аввал парки шаҳри Риёз баргузор гардида бо ҳисоби 4-2 ба фоидаи Ал-Наср анҷом ёфт. дар ин дидор Криштиану Роналду то ҳадде асабӣ шуда ки ҷониби доварон тезутун шуда дод мезад ва ҳатто вақте аз майдон баромадан яке аз кормандони майдонро бо даст ҷониби дигар тела дод. ин дар ҳоле ба меён омад ки дастаи Ал-Наср аз ҳарифи худ бо ҳисоби 2-1 шикаст мехӯрд ва ҳамагӣ 5 дақиқаи дигар мондан то охири вақти асосӣ яку якбора 3 гол заданд ва ҳамин тавр роҳи худро ба марҳилаи плей-офф ҳамвор намуданд. бозии дастаҳо бисёр ҳам тезутун ҷараён гирифт. наздик буд ки Роналду ва ҳамдастаҳояш аз ин дастаи шаҳри Дубай мағлуб шаванд, лек дар даҳаи охир чӣ гунае гуфтем бозӣ ранги дигар гирифт. дастаи Ал-Наср на танҳо ҳисобро баробар кард, балки бо тафовути 2 гол бозиро ба анҷом расонид. голҳоро дар ҳайати тими Шабоб Ал-Аҳлӣ Яҳьё Ал-Ғасанӣ 2 маротиба дар дақиқаҳои 18 ва 46 ба самар расонид. аз ҳайати Ал-Наср Андерсон Талиска дар дақиқаҳои 11 ва 95, Султон Ал-Ғанам дар дақиқаи 88 ва Марсело Брозович дар дақиқаи 97 аз ирсоли головари Роналду истифода бурда ба самар расониданд. бо ин ғалаба дастпарварони Луиш Каштру ба марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Осиё роҳ ёфтанд. маврид ба зикр аст ки қуръакашии мусобиқаи мазкур рӯзи 24 август баргузор мегардад. дар ин мусобиқаи бонуфузи қораи Осиё Тоҷикистонро дастаи Истиқлол намояндагӣ мекунад. дар миёни мухлисон чанд вақти охир назарсанҷӣ барои худам гузаронидам. бовар кунед аз ғолибияти Истиқлол дида барои мардум бо Ал-Наср афтидану омадани Роналду ба Тоҷикистон аҷибтар аст. гуфти Момаи Зулайхо, ин Роналду ягон шоху думи зиётӣ дошта бошад.
нимҳимоятгари дастаи Манчестер Юнайтед Мейсон Маунт дар бозии даври дуюми Премер-лигаи Англия муқобили Тоттенҳем маҷрӯҳ шуд ва дар чанд бозии оянда ширкат намекунад. Дар ин бора дафтари матбуотии бошгоҳи шаҳри Манчестер хабар додааст. тавре хабар дода шуд, Маунт дар бозии даври навбатӣ муқобили Ноттингем Форест ба майдон намебарояд ва ба эҳтимоли зиёд 3 сентябр бо Арсенал низ бозӣ намекунад. Интизор меравад ки Мейсон пас аз анҷоми таваққуфи чемпионат барои бозиҳои байналмилалӣ ба майдон бармегардад. Ёдовар мешавад ки дастаи Манчестер Юнайтед рӯзи 5 июл расман аз гузариши Маунт хабар дода буд. Бозигари англис рақами 7-ро дар ҳайати тими шаҳри Манчестер гирифт ки қаблан ситораи португалӣ Роналду бозӣ мекард. Гузариши Мейсон Маунт аз Челси ба Манчестер яке аз гузаришҳои серҷанҷол миёни мухлисони Юнайтед буд. Мухлисони ин даста баъди ин харид кам-кам умеду боварии худро аз Эрик тен Ҳаг мекананд. Онҳо мегӯянд Роналдуро аз даст додану Маунтро ба ҷои ӯ арзанда шуморидан аблаҳист. болои сӯхтан намакҳо баъди осеби Кевин Де Брюйне ҳамчунин хабари ҷарроҳии Пеп Гвардиола сартосарӣ шуд. агар Де Брюйне то охири сол бар нагардаду Гвардиола ҳам паси бемории худ овора шавад, пас имсол Сити таназзул мекунад. хабар дода шуд ки сармураббии дастаи Манчестер Сити Хосеп Гвардиола ҷарроҳӣ карда мешавад. дар ин бора дафтари матбуотии бошгоҳи шаҳри Манчестер хабар додааст. мутахассиси испанӣ пас аз танаффус барои бозиҳои байналмилалӣ моҳи сентябр ҷарроҳӣ карда мешавад. амалиёт ё худ ҷарроҳӣ бо ҷурми эҳсоси дарди шадид дар миён ва эҳсоси бад шудани вазъи саломатӣ гузаронида мешавад ва ба иттилои инсайдерон ҷарроҳии мазкур дар яке аз беморхонаҳои машҳури Барселона доир мегардад. то шифо ёфтан Гвардиола он ҷо боқӣ мемонад ки аллакай кули мухлисони дастаи Сити ба сармураббии дӯстдоштаи худ шифои комил орзу карданд ва интизори бозгашти зудтари ӯ ҳастанд. гуфта мешавад ки ёвари Гвардиола Хуанма Лилио дар вақти набудани сармураббӣ дастаро раҳбарӣ мекунад. тасаввур кунед ки муҳаррик ва коробкаи мошин дар симои Гвардиолаву Кевин Де Брюйне кор намекунад. имсол чемпионӣ ҳаққу ҳалоли Арсенал хоҳад буд. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр. маркази ташхисию табобатии Сино воқеъ дар шаҳри Душанбе табобати бемориҳои системаи такияву ҳаракат, остеохондрозҳо, артрозҳо, буғумдард, дисплазияҳо, качшавии сутунмӯҳра, дарди мушакҳо, чӯраи сутунмӯҳра, бемориҳои роҳҳои нафаскашӣ, бемориҳои мардона, простатит, безурётӣ, бемориҳои занона, бемориҳои пӯст, системаи асаб, фишорбаландӣ, фарбеҳӣ ва амсоли инро ба роҳ мондааст. дар марказ табибони соҳибтаҷрибаи ватанӣ, докторон ва профессорони соҳаи тиб, кормандони хушмуомилагу хушахлоқи шавкат ба беморон бо усули табобати барқӣ, электрофорез, фанофорез, дарсонвал, амплипус, УЗТ, масҳи вибратсионӣ, электростимулятсия, масҳи барқӣ ва бо усули табобати гармӣ, азакирит, парафин, лӯи табобатӣ, сандалии барқӣ, сӯзандармонӣ, варзиши табобати ЛФК, табобати минуалӣ, табобати тараксионӣ ё кашиши сутунмӯҳра, ингалятсия, гиёҳдармонӣ, табобати суннатӣ ва ё ҳиҷома хизматрасонӣ мекунанд. маркази ташхисию табобати Сино бо таҷҳизоти муосиру навтарини соҳаи тиб муҷаҳҳаз буда дорои шароити шоистаи табобату истироҳат аст. дар марказ ошхона бо номгӯи хӯрокҳои парҳезӣ ва ҳуҷраҳои муҷаҳҳази ба мизоҷон ба таври шоиста хизматрасонӣ мекунад. марказ бемороне ки аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст ба табобат меоянд бо ҷои хоб ва хӯроки гарм таъмин менамояд. нишонӣ: шаҳри Душанбе, кӯчаи Абулқосим Фирдавсӣ 8, дар шафати боғи Фирдавсӣ. телефон 987 93 47 47.